Дар чӣ кору борои бахшиш? Ҳама тинч, нағз, бардам, буфият. Зиндагиётон соз. Аллоҳ баракатон диҳад. Дар шаҳри Казанем, бародари азиз, дар ҳамин балниса, балнисаи яъне ки чи оғоз мед барои мӯи сар. Инҷо шиштем як мавзӯе, як бародар, чӣ мегӯянд, доди худо ки ҳозир қарор дорад дар шаҳри Америка, як мавзӯи хубро пешниҳод кард ва бачаҳорам насиҳат кард, ки бачаҳо ин масъаларо эҳтиёт бошед, эҳтиёт бошед, ки хусусан дахл дорад ба блогерҳо. Алайкум салом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Хуб ҳастед, тинҷи, нағзе? Аллоҳ баракатон диҳад. Ҳар куҷо бошед, хуб бошед, бародаро. Ҳамин телефонотро ҳамта тамошо карда истоде, дар рӯи ҳамин телефон ду бор бизанед, лайк мешавад, то мардум бисёртар бидуранд. Хуб, алайкум салом ва раҳматуллоҳ. Алайкум салом, бародари қанд бошед. Хуб ҳастед, тинҷи? Бораи мӯи сар гап зан. Дар бораи мӯи сар, бародарҷоно, дар кадом шаҳре ҳастӣ худат? Зинатуллоҳ Сироҷов. Бале, бародар, беҳтарин кардӣ. Боз ҳам мегӯям, қариб 100 нафаре ҳамин телефонтон нигаҳ доред, ба ҳамин чиликту дар рӯи телефон ду бор бизанед, лайк мешавад, одамҳо бисёртар медорад, суҳбат кунем. Ака, мӯи сар мондан дар ислом дуруст ҳаст? Бале, бародарои азиз, дар ҳолате дурустае, ки ай худи инсон ва дар ҷое ки ба сабабҳои гуногун мӯи сар калшидагӣ дар онҷо мешунанд, дурустае. Аммо ту мӯи сар дошта бошӣ ё қош дошта бошӣ, бихоҳӣ бо хушрӯтаву зиёдтар кунӣ, дар исломи ҳаром аст. Дар Қазноқ, дар Қазноқи, бародар, мо дар Россияем. Хуб ҳастед, тинҷӣ? Аллоҳ баракатон диҳад. Кадомед ки агар масъалаи мӯи сар мехоҳед ки суҳбат кунед, чӣ кунед? Ҳамин, субҳаналлоҳ, телеграми ман агар бидонед, бобоҷон 88 2000 подписчик, 2500 подписчик, ҳамҷо бидоред, ссылкаи эфира партам, бидоред, суҳбат кунед. Алайкум салом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Как у вас дела? Нормально всё, Фатима, нормально, алҳамдулиллаҳ. Бахил нашавед, бачаҳо, бачаҳо, бахил нашавед. Дар рӯям телефонотро дубора бизанед, лайк мешавад. Дар ислом ака бобоҷон қошмар шунон нафаҳмидем. Ассалому алайкум, ака. Ака Эдибек маҳкам кад я рост? Ака Эдибек маҳкам аст. Ака, намедонам дар дар куҷо, чанд рӯз, 15 рӯза ё ки як моҳа. Аллоҳ мушкилишо осон кунад ва бирояд соҳ саломат. Эдибек бачаи хуба, Эдибек тилло инсона. Бале, як гизалагиву ҳолатҳои дашноми безеб дорад, аммо Аллоҳ ҳидоят кунад ҳамамонро. Ҳар як кадом як минуси гуногун дорем. Ана мо ҳақорати вай ҳам сабаб дорад, аммо одам бояд хай публиш накунад. Ман ҳеҷ поддержка намекунам. Салому алайкум. Ранг кардани сар мумкине? Ростиш, аз ман мегӯянд, адабгоҳи муҳаббат нозу шӯхӣ бар намедорад. Ман ислом хабар надорам, ҳеҷ сура намефаҳмам, аммо хеле краскаи иҷозат ҳастем. Ягон мақсад маълумот гирифтан ва баъд аз пайи часпондан бошем. Бале, бародаро, ман Ҳоҷи Мирзоро партохтам, имрӯз ҳаракат менам бо партомаш, то шумо ба гӯшоту бифаҳмед, ки дар ислом иҷозат ё не. Пурра фаҳмон, як муллош меган не, якташ мега ҳо, чия я мулло мега ҳо, я муллош меган. Ассалому алайкум, ҳоҷи, дар ислом лайк мумкине? Худо ҳидоят кунад. Дар ислом агар ки лайк барои корҳои бад бошад, албатта ҳаром аст. Дастгирӣ кардани қимору дастгирӣ кардани неми ставкаву қавр бало, албатта. Навбати шумо кай Русия геми? Мондани мӯи сар, мондани мӯи сар дар ислом иҷозат. Ман як ҳазрат, бигем, як олими чи афғона савол додам, як олими Тоҷикистон хумо Ҳоҷи Мирзоро савол додам, навор кардам, навора гузоштам дар дарни ютубам, ки яъне дар кадом ҳолатҳо мӯи сар мондан мумкин аст, дар кадом ҳолат не. Мисол мегӯям, мӯи сари ман буд, ҳамин ба сабабҳои гуногун, беморӣ ё сабаби боду ҳаво, ов мерезад, туғрӣ ҳамин рехт. Аммо аз худ гирифтан, дар худ гузоштан, ин барқарор кардани ҷои беморӣ мешавад, ин иҷозат ай. Фаҳмиди, аку? Мисли дандон меғалта, я дандон меёранд, мезананд садафу тиллову нуқраву мешавад, ку баъд бигӯй дар ислом дандон иҷозат нест? Яъне ҳусни Худованд дода будад, ба сабаби бемории рех ҳамая барқарор кардан иҷозат ай. Хуб, брат, сарат ҳам ку бинем. Эй, ина бародаро, сар ма гиҷо хам кун? Тори сарам буд, бурмадаеста, ина, ина. Ина бурмадаеста. Ҳоҷи Шеринари, зинда бошӣ, саломат бошӣ. Зафар, чӣ кори ту менӣ? Дар ислом иҷозате кадам бигӣ, ту да иҷозате. Умар Билал, Аллоҳ ҳидоятат кунад. Ҳамин чизе ки ҳаром аст, Аллоҳ ҳаромаш карда. Аз Худо битарсед, ҳамат зина. Ассалому алайкум ҳамага, Ҳаразмдан, Ӯзбекистон. Алайкум салом, Ӯзбекистон, машааллоҳ. Риш мечаспонам? Бале, риш агар ки рехтагӣ боша ё ки иҷаш, мақсад, баъзе доғ мезана, мисли ҳам хеле, бале, риш мечаспонам, бале. Аз пас мегиранд, риш мемонанд, аз пас мегиранд, буруд мемонанд, аз пас мегиранд, қош мемонанд, бале. Ман ҳамин наворо гузоштагим, бародаро, аз ҳамун наворо зангшон занед. Салому алайкум. Алайкум салом ва раҳматуллоҳи ва баракату. Бародарам, инҷа қариб 100 нафарем. Ҳамин телефонотро нигаҳ доред, дар он экран бизанед, лайк шавад, то бисёрта одам будра. Худо, ҳамаи чӣ мумкине. Хуб, шумо чанд сум? Агар мӯи сара дар назар дошта бошед, ман 140 сум шуд, не ки бепул мана кардам, ба хотири рекламашо мекунам. Брат, ай паси сар мегирам, баъд мебурояд паси. Баре, ина мӯи паси сари ман пор бурмода, бародаро. Паси сар бо мебурояд. И донорский зона мегам, бо мебурояд, брат. Ака бошӣ, саломат бошӣ. Аслиддин. Алайкум салом ва раҳматуллоҳи ва баракату. Мардуми шаҳри Казан. Ака, мӯи сар арзон мекунанд? Бале, арзон мекунанд. Ба ҳолате ки айнуми бобоҷон шудааш. Бародарата ман туҳмат надорам. Ту худат ҳамин корота мегӯӣ, ки ислом иҷозат дода. Оҳ, фаромӯш накун, ки Колия таҷик, мо ӯро ждать дорем. Аллоҳ Колия таҷика озод кунаву касе ки ҳамин ҳаққи касеро хӯрда, ҷавоб мегардад. Эсем Шарипов чӣ мақсад дорад? Эсем Шариф шери нара, Аллоҳ ҳидоятш кунад. Ҳеҷ як намедонам, чӣ мақсад дорад. Мо дили вай кушода дида наметавонем. Салому алайкум. 70% мӯи сар рехтагӣ чӣ хел барқарор кунем? Агар донорский зона боша, мисли ман, ман вообще кали безеб будам, полный мӯ набуд. Ина бурмада, алҳамдулилла. Номери телефон. Ҳозир номери телефона менависем, иншоалло. Чанд сумай мӯи сар, бародаро? Мӯи сар ай ҳозир ман дар як коғазак бинависам, ай 70 то 140 ҳазор расход мешавад. Хуб, киҷо шид? Ҳозир ман дар ягон варақак менависамаш. Чӣ кор кунем? Дар ягон варақ менависам, шумо баъд амда скриншот кунед. +7 906, 904, +7 904 604 85 70. Ина, бародари азиз. Хуб, нигоҳ кунед, дӯстони азиз, ман ҳозир исм мегардонам, шумо скриншот кунед, зангшон бизанед. Хуб, ина ҳамият скриншот кунед, бачаҳо. Бачаҳо, ина скриншот кун: 904 604 85 70. Мӯи сар ай номи бобоҷон 88. Скриншот кунед, бародаро. Хуб, дӯстони азиз, нигоҳ кунед, хоҳиш мекунам, дар рӯям экран ду бор бизанед, то лайк шавад. Биёинам, просто телефона қабдагӣ, просто ду бор бизан, лайк мешава, одам бисёртар будара, суҳбат кунем. Сотихи сара мебинам, бале. Нигоҳ кунед, вақте ки шумо чӣ кор кардед, вақте шумо амина Исломиддин, вақте шумо дар ватсап шумо менависед, сартон ай чор тараф сура бигир, роя кунед, бигӯед аз номи бобоҷон 88, иншалло. Салому алайкум ва раҳматулло. Овоз чӣ хел несе? Алло. Алло. Илтимос, бачаҳо, вақте ки пайвастон метавонанд гап занед. Риш часпондан чанд сумай? Шумо дар ҳамун рақам занг бизанед, мегӯянд то риш часпондан чанд сумай. Ки замонавӣ блогер, ҳамин номро бинавис, илтимос, 904 604 85 70 бинависам, закрепить кунам. Куро куро номерои телефона. Ина ман як бор исм мегардондам, бародарон. Скриншот кунед инаҳа. Скриншот кунед, баъд аз эфир бумаде зангаш мезанед. Не ки айнуи бобоҷон гуфтан фаромӯш накунед. Яъне ки гумш ки номераи сари ман 1 миллион мешавад. Не, не, бародаро, ҳамин қимати то 140 000 бо иншоалло арзон мекунам. Салому алейкум, додар, чо каред? Ассалому алайкум. Э, ӯ касали дина кӣ буд дар Инстаграм? Ӯ ҳисор буда ка, ӯ як занак, як занак буд, як фарзанди маё дошт, дига ҳеҷ ки надошт ака, ҳамун хона пол месӯзад. Ман намедонам, ман ҳамун як лайк фарзо будум, як стори кардам, шумо рафтам. Э, соафтор монде, аз 6000, 5000 чанд кас дид. Ҳамун шумо монде ки хеле одам дид. Не, як активи Инстаграми хуба. О, Инстаграм хуб буда, расид ман. Инстаграми соза активш, алҳамдулилла, динам я навора партом, яксаду чанд просмотр гирифт, яксад чанд ҳазор дирастараш. Да, о, Инстаграм то соза. Не, ман Инстаграмҳои шуморо қабул менам, баъзе чизои неприятно доред дар ин барномаоту. Баъд медроянд, нитоанд. Кори кӯдакбозида одама даруш хубтар. Не, чизои ҳаром надори, алҳамдулилла, зидди ислом ё қимори тарӣ намекунем, баъзе барномаот намешавад. Маъруфи кала ягон сурат ҳасте, нишон те, бобоҷон, дар ҳеҷ ҷа несте. Баъд чӣ? Мардума ба ҷанг даъват кардӣ. Бародаро, Кӯҳистон, ягон нафара ман ба ӯ блогеро қанчқа гӯш накунед. Ман ягон нафара ба ҷанг даъват накардам, даъват намекунам. Ман фақат мегӯям, эҳтиёт бошед. То что ӯ кӯмак ҳаррӯза аз ҳисоби Тоҷикистон рафта истода. Ӯ наворое ман гузоштам барои русский община, ҳамин блогерои дар Москваанд, мебахшед, агар, извини за выражение, меринанд гап зананд. Против русский община ман ягона одаме будам, ки суратҳошо омадам, гуфтам: э, русский община, вы мақсад только шумо ҳамин мигрантҳоро ҷазириҳо шаву ҷанг ҷанҷол шо мемонед, чой не хайро шо намемонед. И так ҳаррӯза я Нивав, Нивав, Газел, Газели бачаҳои тоҷик ба ҳамун ҷанг роҳӣ кардастанд. Чӯ я намемонед? Мақсади ман ҳамҷа бибинем, ман ба русӣ гуфтам. Аммо қанчиқои мо товуш медиҳам. Ман барои чӣ суратҳои президента дар ҳамин главный эфир мондам, ки ҳозир ҳамун акай кия доди худо дар Америкай мега, яъне ки ҳозир ҳукумати Америка чӣ бировард? Як қонуне бировард, ки ҳар нафаре ки, ҳар як блогере ки против давлаташ гап задагиаш, хо дар Тоҷикистон, дар Россия ва ҳозир гап зада истодай, ва ё ба ҷавобгарӣ кашида мешаванд, депортатсия мекунанд, яъне ки зидди ҳукумат. И ҳамчунин кади мерам ки боша, кади блогера новобаста дар ҷои зидди ҳукумати Россия ё Тоҷикистон гап мезанад, ваям ба ҷавобгарӣ кашида мешавад. Як баъдан аслан бигирем, тоҷикӣ бигиремш, мову шумо илми исломӣ надорем, илми диниявӣ надорем. Мо чӣ кор дорем ба ҳукуматҳо? Ай политика нафаҳмӣ, ҳозир ҳам бигӯмад конститутсияи Тоҷикистон ё Россия чия, намедонемаш, бобҳои қонунҳоро намедонем, ҳукумат чия намедонем, поясозии ҳукумат чия, таърихмо намедонем, Исмоил Сомонӣ намедонем кияй, ҳатто намедонем имом Абу Ҳанифа кияй, таърихи пайғамбар мо салам намедонем, таваллуд чия, вафот чия намедонем. Мехезем, гап мезанем, ҳам баъзе ҳам рекламаҳо дорем, баъзе корҳои ҳами дорем, ҳами кори худна кунем, рафтан бигирем, на мардума валакида кунем, саршоно вайрон кунем, на хезем як каса ба як кас ҷанг додем. Барои ҳамин гуфта истодам, ки э, блогеро, ман ҳамаша дар назар надорам, блогеро, бародарои, алҳамдулилло, муваҳиди хуб бисёранд, аммо баъзе ҳамин қанчақ сифатҳоро гуфта истодам, ки накне, нарасе, наге, на Америкара бугӯ, на Россияра бугӯ, на Тоҷикистон. Ту чӣ кор дорӣ? Ҳам реклама хитаку аҳамияи зиндагита бурдаам бигӣ, чӣ дар кор хита де намекунӣ мардума? Ба ҳамон хотир. Ака Бобоҷон. Ака Бобоҷон, як лабай. Ин мардама меги реклама така, охи ака, як хели охи видеои хеле барои реклама мепартояд, ака, просмотр намегирад, ба ҳами ягон каса мегирад, ковер мекунанд. Ман ба ҳукумати Тоҷикистон, ба Россия, ба ё чӣ кор дорам, ба Америка чӣ кор дорам? Ман нафаҳмам политикаша, ман надонамша. Ҳамон Мо чизоро намефаҳмем. Агар Одам ба понятка боша ака, ҳамҷо медуре гӯш мекунад то охира. Фаҳмиди ака, он видеое ки партия шумо? Бале. Худованд хайр ту. Бародарам лабай мӯи сар операция рафтаи сода. Лабай, лабай. Риша ғавс, риша ғавс мекунад? Куйс буга парай метани шумо ти? Ҳол чанд солаи худат? 25. Инаи росте хел мечинам, бале та хушрӯш мекунам. Хушрӯ мечинам, мемонад. Ту донатски зона зура, яъне паси сар зура, ай ту любой чиз карда мешавад. Ина, ина. Бале, бале, бале. Кай меоӣ охи Москва ман бурем? Ҳа? Москва кай меберам? Москва, иншоалло ман ҳамеша меоям, пага меоям иншоалло. Омодаем ман мерам. Амон, ин иншоалло 2 моҳи дигаам дар мӯи сар хушрӯ шид, баъд бидуро баъд чақчақ мекунем, яке хеш тавор мешем. Давай, гӯй бихӯр. Хай намедонӣ чӣ бигӯям. Худо ҳидоят кунад. Чо кардӣ бачаҳо? Ҳечи бародаро хоҳиш мекунам, ин ҳамин телефонотро дар дастонанд, ҳамин давори телефонто 2 бор бизанед, лайк мешавад, то мардум бисёртар бидурояд. Худо хайртон тиҳад. Лайк ҳозир мерам ҷарроҳӣ рафта операция кардем. Тоб да мехезона барои ҳамун ягон сум пул кор намекунанд эй мардам. Лайк шумо ягон кас Казан боша бинависанд, Қазон, шаҳри Қазон. Қазон мегим, Казан мегим. Бачаҳо инҷа қариб 200 нафаре кадмед ки имконият дорӣ, имконият дорӣ, яъне ки барои хондани Қуръон надорӣ бихонӣ, дар ҷои ман барои Қуръонҳои бепул тақсим кардем. Бародаро барои чӣ кор кунӣ бигирӣ. Хуб бародаро, ҳамин мӯи сар часпондан ҷоиз ҳаст дар ислом. Бародарои азиз, ман гуфтам, боз мегум, ман Ҳоҷи Мирзоро илтимос кардам, видео кард, партофтам. Мӯи сар, ин ҳамин додар мӯи сар дора, мисоли гап, сабаби ба ов ё ки ягон бо даҳо мешавад, мӯи сари ака мереза, ин додар пешш мереза. Ҳамин иҷозат аст дар ислом аз тарафи пасаш чиндан, дар ҳамун ҷои рехтагӣ мондан. Агар ҳозир ин тахшрӯи истодагӣ бихоҳад ки дар ҳам пешониш мӯ часпона, яъне ки дар ҳасни додагӣ Худованд дигаргунӣ мешавад, иҷозат нест дар ислом. Фаҳмидед? Муҳаммад, ай ҳиҷомаи бобоҷон 88 бира Қуръони бепул бигӣ, ба шарте ки бихонеш илтимос. Қуръона нагиред, дар ин сумкату таи сароту намонед. Кадмет имконияти хондан дорӣ, бире Қуръони бепул ай ҷои ман бигиред, ба хотири моҳи шарифи Рамазон то як савоб ба ман бирасад. Тамом. Кадме дар шаҳри Казани бачаҳо барои мӯи сар агар имконият надорӣ, я намедонӣ ки ҷо бире, ина ман дар ҳамин Казану бародаро биёед. Як гел, акай бобоҷон, як гел нахар, як гел кун, хеле гел кун. Ду моҳ баъд гол ҳеҷ кор кардан дар кор нест. Ки Муҳаммад, рав гир хон бародар. Таҷики тоже намаз читают. Алҳамдулиллаҳ. Адрес куҷо аст ака? Адресшон ҳамин центр да, намедонам. Яъне ки ҳамин номро бинавис дар эфир. Адрес, адреси Қуръона бугӯ, адреси Қуръон метро Люблино ҳиҷомаи бобоҷон 88 дар ютуб зан мебирояд. Бире бигири бародар. Ҳамуҷа номерошон ҳам ҳаст охи дар ҳамин чиз яке бобоҷон. Акай бобоҷон, Худо нигаҳбонтон акаҷон. Худо нигаҳбонтон ака. Наворота эҳтиёт кун, наворота эҳтиёт кун. Экзамен патент чӣ хел шида? Экзамен хуб. Дар Питер кадом адреса бародарони азиз? Ки ай эфир бурмадӣ, ки додар, ҳаму чия бинавис, ҳамин номри оғузмеда бинавис бародаро. Ин ҳамин номро скриншот кине, занг бизане, ҳамин бобоҷон гап зане бародаро инҳа. Акай бобоҷон бигин, уламоҳои Тоҷикистонро пурсадам, бугӯ баъзе одамо Ҳоҷи Мирзо намешиносанд. Ҳоҷи Мирзоро дунё мешиносад. Салом алейкум ва раҳматуллоҳ. Ва алейкум салом. Сози хубӣ бобоҷон, саломатит хуб? Шукр ака. Як ҳафта шид эфири ту медорам мегум, лекин наметавонам, намедонам барои чӣ. Блок кардам. Хай, я чӣ мепурсам, мебарам мерам. Нашод ҳамин бобои лангари ишам поставита ё иш реальный? Метавонам иша гуфта? Реальный, вай дар эфираш бурмад бахшиш пурсид. И реально байни ҳамон бачаву духта суҳбат кшидагиай, ӯ духта запис кардаа, ӯ духта агар ки Эмону тақво медошт, номусша рӯи экран намебаровард, барое ки медонист, ки наворои вай беҳиши мода ҳастай. Албатта, шидаге лангари бурмад, бахшиш пурсид, бародар. Ҳамн навороша мебинӣ. Ҳеҷ Не фаҳмидам. Ира мақсад худи лангари паҳн кардаги нестай? Не, нигаҳ, ки хел шидаге, бародар. Ин духтар мана ба воситаи ҳаму Ҷамшид, ҳаму ваё мехост, ки мана подставить кунад. Алҳамдулилло, дар даст хӯрд. Ӯ духтар омад, дар пешам шиш, наворш кард, наворош дар пеши мо бидан. Ман дига набаровардам, хай, зани тоҷика хато кардай. Баъд дар ҳамин байн лангари нояда пастблан гуфт. Ҳамин суҳбат менанд, апаву додарам хе суҳбат мекунанд, хато накунам, як моҳ, 2 моҳ суҳбат мекунанд. Бо бечора лангари як бор кӯмакш мекунанд. Баъдам як шав, то ҷое ки фаҳмидам, суҳбат хай соат 2-и шаб чи хеле ҳамин ялда мекунад, духтар, худо бубахшаш, ялда мекунаву хай чи хеле ҳаракат мекунад, ки ба ҳамун ҳаракатҳои шағонаи занакӣ худаш лангариро вайрон мекунад. Хай, ҳамун суҳбат худаш дидехтон дар экран. Баъд хай суҳбун авусша фаҳмиде, суҳбат мекунад, баъд запись меҷиқа ҷура. И телефони лангариам автоматӣ запись мекунад ва чи хеле ҳеч кадаги чи ҳамаша ҳастан. Просто мо иҷозат надодем, гуфтем, бародар, зани тоҷикай, хай дар қар бояд мебировард, чун алҳамдулилло набировардаш. Яъне коре мена ба чара запись мекунад, запись мегирад. Агар ки мисол мегем, мусалмон мебуд, агар мусалмон мебуд, хато кишид, запись кард, дар СМ Шариф партофт, вай ба сум дод, бесум дод, мо намедонем, гуноҳша ба гардан намегирем. СМ Шариф агар мусалмон мебуд, номуси духтари тоҷика намегирифт, дар экран. Нигаҳ, акаҷони ман, нигаҳ кун, ман мусалмонам, худам мусалмонӣ, ман намедонам ки донистан ман медонам. Просто нигаҳ ка, акаҷон, ин кор байни лангариву ҳамун духтаву худо шида буд. Се чорум одамаш СМ Шариф шид, туғрӣ? Агар СМ Шариф мусалмон мешид, мегуфт: «Хоҳарҷон, ҳамин хатогия кардӣ, ҳамия набурор, ки обрӯи зани тоҷик меравад». Ишам фикр накард, фикр накард, ки оилаи ман, оилаи шумо, хоҳари ман, хоҳари шумо овозҳои ҳамун ҳолати мақсад суҳбати лангарӣ ҳамая гӯш мекунанд. Туғрӣ? Гирифт, паҳнш кард. Барои вай просмотр дар кор буд, барои вай номуси зани тоҷик, овози лангарӣ, ки дар гӯши хоҳари ману шумо мераса. Хай, як бор монд, шунам, як бор бироварди лангарӣ, дидӣ, ҳами хари одами 10 тараф қаторак сериалш кард, мебахшед, то ҳолате ки ҳамун лангарӣ гуфт: «Ина тиёр кардима, ина тиёр кардим». Мисол мегӯем, то ҳамун холӣ кардан ша. Хиёл ки хонагиҳои СМ Шариф гӯш намекунанд видеоҳои вая. Охи на, ин ай мусалмонӣ мешава, акаҷон. Ина мо ганда лангари, ганда дигаро, уна як кас намеги, ки СМ Шариф, э бародар, ҳамин чиз дар кор нест. Хай, ё хато кардан, ки хато накарда дар дунё? Хатоҳо гуногун мешаванд дар ҳаёт. То охири мурдан чӣ медонӣ, чӣ хеле хато кунӣ? На, бо иҷа мега: «Хубтон кард, хуб хоҳарат». Ина иҷа нависта истода, ки хубтон кард. Майли, шумо хоҳару модарат гӯш куна овози ҳамун хушрӯи лангари, кайф карда бигарда. Не, ман мақсад ҳамон қадр гуфтанам, ки Худованд мефармояд: «Ва ман сатара муслиман сатараҳуллоҳу фи дунё вал охира». Ҳар кас ки агар сатр мекунад бародар ё хоҳари гуноҳи як мусалмона, албатта ки рӯзи қиёмат Парвардигор гуноҳи ҳамора сатр мекунад. Вақте ки сатр кард, албатта, иншоаллоҳ, вориди ҷаннат мегардонад. Барои ҳамин ман гуфтанем, ки Муҳаммад Шарифая, Муҳаммад Шарипуфай. Бале, Муҳаммад Шариф, бале. Ту ҳамин видеоро мебинӣ ку, албатта худо таъмин, акай Бобоҷон ё ки лангарира обязательно тамошо мекунӣ, ту беҳад пайгиришон мекунӣ, ира ҳама медонад. Просто, ака, ҳамин корҳо дар кор нест. Ай худо битарс. Ӯ апарам мегӯм: ай худо битарс. Акай Бобоҷон, Худованд ҳамамонро бо роҳи сиротал мустақим ҳидоят кунад. Дар амони худо. Омин, Аллоҳ баракат диҳад. Раҳмат бори насиҳатҳои худтон, бародар. Ман хеле дӯст медорам, мо сарҷамъ шем. Гап нест, ака. Аллоҳ моро ҳидоят. Гап нест, ҷонишин, раҳмати худо. Хуб, хоҳари модари ман телефон надорад. Аллоҳ надошта боша ва овози даҳшати ману дигар ба одамое ки хеле корҳои ҷазир мекунанд нашунава. Ман намегӯм ҳамаи хоҳару апо, шахсҳое ҳастанд, ки дар ҳақиқатан тамошо мекунанд ба ӯ назара. Не ки алмуслим ахулмуслим мегӯянд, мусалмон бародари мусалмоне, мусалмон хоҳару бародари мусалмоне. Мақсад ки шумо бибинед, вақте Салоҳиддин Аюбӣ меёранд як зана дар шаҳри ҳози Фаластин, бигем Ал-Ақса, дар ҳамонҷо чӣ кор мекунанд? Ба қатлш мерасонанд, дунёро чапа мекунанд барои як зан. Мо хоҳароро зино карда ҳастем, хоҳаро дискотекаҳо пур шида истодаанд, Москва даже худ мебарем, истифодаашо мебарем, аммо парво надорем. Хуб. Накунем, фақат минус ака. Не, мо аҳамият намедиҳем, просто айб ай. Хуб, бобоҷон, ассалом, э муборак шавад, саломат бошед. Мӯи сари ман дар як бор ҳам қашид, бародаро, дар як бор. Яъне ҳами як бор шунодаш, ҳами хеле як бор, яъне тори сар ма шунодаган, оли нав омадаест тамом. Бале, оли ин ай 100% нав 40 омада, оли ай бехи ёб зардак зардак омадаест удай. Бародаро, ин ҳами як бор просто скриншотш кунед 904 604 85 70. Ина аз ман бобоҷон гап занед, иншоалло скидкатон медиҳам. Алҳамдулилла, ягон зана истифода набурдем ва ягон зана накардем. Ба ҳеҷ ка ба ин кори ғаж лично ман кор надорам. Яъне ҳамамон нафс дорем. Ман намегӯм, моро намефора дар ин масъалаи зану шавҳарӣ хеле не. Аммо мо ҳаракат кунем, ки ҳамин корро ғажда накунем. Аллоҳ ҳамаи моро ҳидоят кунад, бародаро азиз. Ман ҳозир медурам оператсия ҷарроҳӣ, шуморо нишон медиҳем. Ҳаракат кунед, тамошо кунед. Ку модераторои ман ягонташ ҳаст ҳамиҷа? Ман чӣ гуфтам худмон ҳозир? Мегӯм шуморо худо. Хуб, ака, номери чӣ, чанд номер ҳаст мегуфтед? Номери чӣ нафаҳмидем? Чанд сум пас мо? Ай 70 000 то 140 000, аммо аз номи бобоҷон гап занед, шуморо 20 000, 30 000, дар Санкт Петербург 40 000 скидка мекунанд. Салом, чо кардӣ, ака? Похож, похож на бобоҷон, похож. Илтимос, акай бобоҷон, ҷавоб диҳед. Ҷойнамози электронӣ дар кора. Ҷойнамози электронӣ, Қуръони электроник, ҳамаи ҳамин чизо дар корхонаи ман дар Люблино ҳасте, бародаро. Раве гиред. Мо Шарипов ҷон бар гуфт. Адоб, адобро риоя кунед. Одобро риоят кардастем, бародаро. Мо ҳаракат дорем. Инам ҷа душном, ина мо душном мекун. Иншаалло, ба қадри гапҳои мо як рӯз на як рӯз мерасӣ. Оли не. Бародар, аму ҳамо чое ки канда дар боло. Не, не, пай намемонад, бародарҷони азиз. Пожалуйста, сейчас подойдет, он сидите там. Сари ман кама кама пеши сарам чанд сум мешавад? Нигаҳ кун, Меҳробҷон, аз сурат бигирӣ аз чор тарафи сартон. Дар WhatsApp шурӯъ кунӣ, ай таҳ бинавис, айнуи бобоҷон аз шуд, аз кадом шаҳри ҳам шаҳрта бинавис, шуморо меган иншоалло. Хуб? Хуб. Сестра, извиняюсь, мой халат принеси, пожалуйста. Потом врача скажи, что можно заходить теперь. Хорошо. Ай чанд сола мегиранд? Ай 16, 18 сола боло мешунанд, бародаро. Мо на Мадинаша мешиносем, яъне хеле ҳамчун бадбахт мешиносиш. Алҳамдулилло, ман ба ваё нарасидам, ман худман дар тари шахсорам ҳаром намекунам. Салому алайкум, ҳоҷи бобоҷон 88. Алайкум салом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Мо худмон ба уровни паст намекунем, сестра. Последующий еще. Всё, всё, не спорь, всё, зайка. Может, чай что будете? Хотите? Вы как освободитесь потом? Хорошо. Работайте. Чиба именно тура интихоб кард Мадина? Намедонам, барои хуби бадем, барои он хотир ба фикрам. Чира поставить кард бо лангарира полени кард. Ҳар касе ки як каса ба хотири иззати шаф, чӣ мегӯянд, нафсаш барои нафси дунёӣ шарманда кард, бидуна ки иншоалло шарманда ҳаст ва шарманда мемонад. Аммо баъзе мисол мегӯем даҳюс, баъзе калимаҳои даҳюс дорем, сухани даҳюс, яъне шахсе ки занаш лиҷ мегардад, занаш урён мегардад, қатъи бачаҳо мегардад. Боз баъзе бо блогерҳои мо ҳастанд ки сахтшон раса қатъи заношон эфир қавр бало мекунанд барои просмотр, как будто зиндагишон нишон медиҳанд, ҳамон ҳолати ҷогахобишон нишон намедиҳанд, тамом. Яъне бибинӣ ки даҳюс вориди ҷаннат намешавад, я Аллоҳ мегӯяд, то агар ки намозу рӯзаи бисёр дошта бошад. Бибинӣ ба чӣ қадар беномусу рис шидагиянд ки дигар калимаи ҳарому э мардак ин номуси тай занте экранаш набуро, ё мисли қиморбозо. Ман ака шахсият чук намегум, яъне чунон ҳарому пул танашона гирифта ҳамин қиморбозое ки ба шакли қимор, яъне ки чӣ кор кардиянд, бурмадагиянд ки дигар мегӯйш ҳаром аст, ин накне бародар. Баъзе мо шиштихез дорем бародарам, бас кне имрӯз пага, имрӯз пага, яъне ҳамин чиза давом дода истодиянд. Ба чӣ қадар яъне ки ҳаромӣ вуҷудшона риск кардагиянд. Чӣ ба ключма гирифтӣ намедонам. Салом алайкум. Салом алайкум алайкум. Салом ва раҳмат. Акай бобоҷон, алайкум. Саломатӣ хубе? Гӯш дорам, гӯш дорам. Салом алайкум. Гуфтам ҳамин я эфир Гӯш дар чӣ дурам, гап? Агар иҷоза 3-4 минут қатъи гап занам ака. Гӯш дорам акаҷон, гап зани бародарҷон, гап зан баҳаза. Ман як дурам авдум эфир дар гап задам ку, гуфтам Рамадониям. Бош, Ёд тайшим дар касум бошад. буди хато накунам. Тайшим касум буди хато накунам. Ҳазор Бале, раҳмат, ака, хуб ҳазор ҳастӣ, раҳмат. тинҷӣ? Саломат бошӣ бародар. Сивия ман ҷазираи, шумо ҷазираи? Бародар, сивия ҷазира аз сар даро. Ҳоҷӣ ҷавоб ти бобоҷон лабай бародар, бахши зиёд. Бародаре ки боз ин дуромадӣ айсар будро хоҳиш мекунам, айсар будро ки Оиша хоҳарҷон, ҳамиҷа ҳами рақами оғозмеда навис +7 904 604 85 70, ай оқибаш мӯи сар бинавис ё ки оғозмед бинавис 904 604 85 70. Лабай бобоҷон, салом алейкум бобоҷон. Ҳоҷӣ дар тарафҳои Ростов на Дону ҳиҷома дорӣ? Не, не, не бародарҷон, Ростов на Дону надорем. Хеле намедонам рост чӣ даже касе ҳаста. Ҳамин бародаре ки ҳозир дур мадодӣ хоҳиш мекунам боз даро ки сивязат часпид. Блогери бародар будӣ ку? Бобоҷон дар Уфа ҳиҷома дорӣ? Ҳиҷома дар Уфа бачаҳо доранд ки мо надорем, намедонам бародаро. Барои мӯи сар дорем. Ватан зи хуб ин шахсон гапи ганда хуб. Даже ҳайф. Салом алейкум, сози хуб як алҳамдулиллоҳ. Салом алейкум. Сози тинҷи алҳамдулиллоҳ. Хуб, акай бобоҷон дар бораи ҳамун духтар гап занен. Вай намехост телефонша мекушт, ба фикрам ман кора ба маслиҳат медонам, ба маслиҳат буд. Айсар бигӯен ина 904 ина бинависаш. 9 бе исм гардоно бародаро тамошо кунед. Мӯи сар сбор кардам. Ина 904 604 85 70. Оғузмед ё ки бинависаш ки мӯи сар. Бачаҳо кадмед занг заде дар шаҳри Казан, Санкт-Петербург, Уфа, Дубай, Москва, метро Некрасовка, Беларусский аз номи бобоҷон гап занед. Э тоба бадаҳои Аллоҳ наместен. Э тоба Худо мегӯ неки наместен. Хуб, навиштӣ хоҳар? Ябин сурати хонаи худои ҷо мондагия. Бачако бобои ҳоҷӣ аҳамият надиҳ, не, ишка аҳамият надиҳем. Яъне ки инҳо ҳам хел месӯзанд, инҳо ҳам хел мегӯянд, инҳо қарор намесанд. Аллоҳ ҳидоят мекунад. Хуш ба ҳоли шумо, бародарони номус. Ватан аз шумо розӣ бошад барои хизматҳои беҳалқ мекунед. Саломат бошӣ, Гисар. Салом алейкум, бародар Фотима. Ҳиҷома мекунем? Чӣ? Салом алейкум. Худтон ҳиҷома мекунед? Бале, ҳиҷома мекунам. Чӯ бахил? Э беномусо, чӯ иқа бахилем? Бачаи дастгирӣ гиритон. Як смс баъд менависем. Бобо мужике баъд ҳам қай. Бобоҷон, чӯка ғам набошад. Ҳама хуба. Нигаҳ кунед, бародаро. Ман чӣ гӯям ки нагуфтанам беҳтара. Аллоҳ ҳама мо ҳидоят кунад. Мо яъне ки ай ақибаш ки хоҳарҷон, ай ақибаш оғузмед ё мӯи сарам бинавис, илтимос. Бародарои азиз, бибинед, дар минаи ҳамин блогерҳои дигар давлатҳо ҳамин ширкат лично мана бибин, дар кабинети главврача шиштагием. Ина тай халати главврачам. Шумо аввал парвардигор, ма такаббурӣ намекунем, бояд мо фахр кунем ки моро яъне ки выбор кардаем. Ман ина бачаҳои тоҷик меоям, ба худо 20 000, 30 000, даже очередошон бисёр, қарибшон меёрам, качу гав мезанам, мегӯям ин бачара шароит надорад, 10 000 аз он 5000, яъне аяла мӯи сар часпонда истодам. Бояд шукр кунед ки ман тоҷики шумоём, ман тоҷиктонам, э бародаро, ман миллати шумоём, ман бародари шумоём. Э бародари азиз, дигар блогерро ман пас намезанам, аммо қиморбозӣ, ҳаромбозӣ, фанд фиреб доранд, шеъри нар нависта истодаем. Ман ҳаққи кадами тира хӯрдам, бародар. Шумо миннат намекунам, ман аз шумо хоҳиш намекунам, не ки ман тоҷиктонам, ман мусалмони шумоем. Агар пасттарин инсонам кишам, ман бародари шумоам. Шумо фахр кунед ки ина байрақи Туркменистон, ина давлати туркмен, ина байрақи туркмено, ина ҳамаш туркменанд. Дар минати мобайни ҳамин блогерҳои урус, Доғистон, чечен мана выбор кардиянд. Ман ҳамиҷа бачаҳои тоҷик ки омада инамиҷа ҳастанд, бачаҳое ки мӯи сар часпонда бошанд, илтимос, касе боша ҳамиҷа дӯст кунед. Ман тоҷики шумоём, шумо дар кабинети главврачи туркмен шиштагиём. Яъне сар даҳанма бибинед, соз кардам, хушрӯ кардам, омадам ки яъне ки ман як намунае барои тоҷикошам, нага ман бетаъбай ришваш нитоҳай мӯи сараш дандунош бу мекунанд. Ман, бародарои азиз, ман намедонам шуморо чӣ хел бигӯм. Шумо дар ин ҳолатҳо бояд дастгирӣ кунед, гарчанде пас бошам, дарни худтон барои пас экран ба ғавҷаи титипитам кунед, аммо дар мобайни дигар давлатҳо бояд мо худмонро пас назанем, пас буданмо нишон надиҳем. Ман намедонам ба кадом лафз шуморо бифаҳмам то шумо бифаҳмед. Ман дар мобайни дигар кас омада, ба худо, бачаҳои тоҷик намиҷа меоянд, дар Москваш бошам, ина дар Казан чойшон мекунам, қанчоишон мерам дар ҳамиҷа, яъне ки чун озод ҳис кунам, бародар мегӯм, беташвиш меоя, сум бечора сумаш намераса, мисол мегӯм 60 000 боша, мегӯм 5000 арзон, ки хай надора, раҳпулӣ надора. Ман намедонам дигар чӣ кор кунам. Ман ҳамин қадр дастгирӣ карда тунеста истодам. 140 000 ин миллати уруса, миллати татарора 140 000-шо ҳам гирифта истодам барои мӯи сар. Ба худо, арзонш мекунам, 120 000-ш мекунам, 110 000-ш мекунам, бо мегӯм ки нимша биспор, ними каша дар реси дигари биспор, бо реси дига бо 5-10 ҳазорша арзонш мекунам. Ин хеле наметова. Ман намедонам шуморо охи дигар, ман ягон таи шумо қарздор нестам, алҳамдулилла. Не, албатта қарздорам дар кадом ҳолат ки дастгирӣ мекунем, миннатдор, ман аз шумо миннатдорам, аммо аз ягон таи шумо ман ҳаминҷа сум қарздор нестам. То что дастгирӣ мекунед, тоҷики шумо, худо аҳ нишонат, парвардигор, дарди ҳеҷ ката набинам. Як кас додарат гум мешавад, модарат гум мешавад, худо аҳ дардто набинам, мурда ягон каста набинам. Аммо ягон бародарон мурдаҳо мешаванд, телефон мекунем, мурдаҳоро ҷобаҷо мекунем, рӯй мекунем. Ақаллан ҳамин қарам шумо бояд дастгирӣ кунед, пас назанем. Ҳо, байни худ эфири худ боша, ҳамҷа дин ҳамун туркмен дурмада истода, ба русӣ ҳақорат карда истода шумо дар пеши ҳамун туркмен. Ман ростиш, ман дига намедонам ба кадом, камтар зиқ мешавам, ба худо, зиқ мешавам, намедонам чӣ кор кунам. Ин ҳамҷа терапевт дора, ҳамҷа терапевт дора, бачаҳо меянд, УЗИ пузишу мекунад, як УЗИ кардан 1,5-2 ҳазора. 800 сум 500 сумша мегирад, ҷавобш метиҳад, мегӯяд ба худири бобоҷон. Мисол инҷа УЗИ, инҷа терапевт дорам казанам. Ҳамаи узвошо мебинам, бачаҳо мегӯм хай дастройка кор мекунад, Исуса мегӯм УЗИ проверка общий УЗИш мекунам, ҷигара, талхара, гирдоҳошо мебинам, инҷа ҷавоб шуда истода. Ман иёра реклама мекунам, бепул намекунам, албатта мана пул метиҳанд. Аммо барои ҳамин пул доданам на ҳар каса вибрат мекунанд. Бояд мо сарҷамъ шем, сарҷамъ шем, ман намедонам. Бале, моҳ бировардем, бале, бародари азиз. Ман аз ягон каси шумо пул кор намекунам. Ай сари шумо ман чӣ мегӯянд, процент нагирифтам, намегирам, бародари азиз. Ман махсус маош дорам, ойлик дорам, ойлик мана метиҳанд. Ман аз ҳамин пул метиҳанд, аз сари ягон таи шумо не. Барои унам бачаҳо Туркия рафта истодиянд. Як бор мезананд, ай тай чашм мегиранд, мезананд шу, ай пеши бар мегиранд шу, мебахши, ай хона мегиранд, мечаспонанд. Ҳамин сияҳӣ мекунанд, сумоша 2000 3000 долларша гирифта омада истода. Ай бачаҳо вақте ки аз як кас намегиранд, фақат аз паси сарро гирифта монда истиянд, мегӯяд ки фанд фиреб мекунанд мардума. Общий УЗИ, ина иҷа бо дара муллоҳову маълимо ҳисоб китоба калкуляторш дар УЗИ 500 рубля. Ман общий, общий гуфта истам, я узви одам чанд сумай? Худо ҳидоят кунад. Дара ҳисоб китоб мекунад УЗИ хела. Ина бирем балнисо бире. Я тоҷики хеле боша, уҷа фахр мекунӣ, мегӯ тоҷики хеле моя бест, акаҷон, ба забони тоҷикӣ ҳатто даже мақсад як чой мепурсӣ. Баъзе меояд вақти намоза ҷои намоз мепурсӣ. Ҳама ҳамҷоро мо ина ташкил карда истодем. Хай. Ҳазор ҳамаям як кас беҳад гапи хуб навист, мегӯяд миллати худкуши бегонапараст. Як ҳози доғистонӣ, як баеци доғистонӣ ё ки як озарбойҷонӣ муҳим нест, як чечен ҳамеша ду калимаи тоҷикӣ, Тоҷикистон ба пеш, Тоҷикистон ширин, вы наши братья, мы вас любим, да? Э, ты наш брат, ты наш герой, дарав, як хеле даже агар ки даже мебахши, як хеле даже язнаша мегира агар дар кор шава. Аммо як не худкуши бегонапараст. Ин ҳамин худёро пас мезанем, меғавҷем, намедунам. Ман ҳозир инаму одами УЗИ кунам, духтар дар пеш май, инамҷо бачаҳои тоҷик омада истиянд, ба худо мегӯм шу бачаҳо бибинӣ. Яъне вақте мебинанд, мегӯм арзон шука стройка кор мекунад, исусу. Ман миннат накардаистам, просто ҳарги ҷое ки на танҳо мана як тоҷика мебинӣ дар як корое ки сафед, ман бачаҳое ки дар корҳои стройкао сиёҳ кор мекунанд, пас шуда нестам. Аю алҳамдулиллоҳ моро ай оқа пастошам кор кардем, шояд ози вой аз моро бисёр сувум кор кунанд. Дар як кори духтурӣ, ягон кафе, ягон чойхона, ягон ресторан, як ҷое ки уҷе боли мақсад корҳои тозаву корҳои обрӯи ватана бардоштана бибине, бояд дастгиришон кунем. Фаҳмида суде? Ин одамеш ки ҷа намефаҳма, ҳеҷ гоҳ намефаҳма. Агар ки сад кунӣ, ҳеҷ гоҳ намефаҳма. Айриш дар сар мечаспонанд ё не? Айриш дар сар намечаспонанд, чун ин риш бо мереза. Фа ягона аз ҳамин ҷа ё мегиранд, ҳамин ҷа мезананд. Тамом. Саломат бошӣ. Салом бародар, 100% рост мегӯед. Нархҳои шумо ай Аврупо 50% арзон ай. Ин хел одамон надом мешан, чӣ мешан дигар? Тоба када мекарданд. Казана даги ҷошай Казан улицаша фуромӯш кардам, кадом улицашай. Ҳамин центрай, ҳамин қариби масҷиди Нурулло ҳамин ҷода. Ия Аллоҳ медуна, асрор нависа ки рӯш сафед бобоҷон, и ҳоҷӣ нест. Аллоҳ медуна, мо аки қариб я 20 карат рафтагем, хато накунам. Ҳаҷи умра фарзӣ ма кардаги нестам. Ия ҳоҷӣ аст. Мо умед дорем ки Аллоҳ қабул мукардаи ҳаҷи мора. Барои қабул карай накарай ҳоҷӣ ҳастем нест, и Аллоҳ медонад. Раба фирмаи таги каш мӯй часпонда не. Моям паси сар гирифтан часпонда не, бародаро. Аллоҳ ҳаме моро ҳидоят кунад. А, брат, как бы вопрос можно, да? Присаживайтесь. Я здесь задаю вопрос, я говорю, УЗИ 800 рублей, вот такие они, некоторые не верят. Я говорю, здесь у нас есть хороший терапевт. Как зовут, брат? Мири. Мири, да? Из Туркменистана, вы, да? Вот наш врач, дорогой, из Туркменистана. Одну орган сколько стоит? Во все органы. Да. Ака 800 рублей ҳар органа ҳисоб кунед, не ки одамо 800 рубл мегиранд. Терапевт хороший, на ҳаминҷа метавонед бачаҳои Казан ба ҳамин рақамҳои дар поён 904 604 85 70 терапевт кадмет касали дили гирдаи бародар метавонӣ ба дили пур биёй иншаллоҳ. Ака бобоҷон савол ҷавоб ки УЗИ чанд сумай? 800 рубл, 500 рубл, 1000 рубл не ки бародар ҳаминҷа кардаисе ба ҳазур биёй бачаҳои шаҳри Казан. Касе ҳақорат дора мерава ба худша. Медонам ҳамаи ҳаққора ба худша, ба ҳам хотир мо аҳамиятшо наметиҳем. Это какой улица здесь? Горького 2. А, ина улица Горького 2. Горького, да? Не спрашивай, я не знаю. Горького 2. Ина бародарои шаҳри Казан, ина биёед. Инаҳа. Юшид. Ина улица Горького 2. Бачаҳои шаҳри Казан биёед. УЗИ, ещё что вы можете делать? Терапевт, ещё что? Ещё там хиджама. Вот бародар хиҷомаро мекунад, УЗИ мекунад, терапевт касалои доруна дошта бошад, ин врачҳо дар ҳамин ҷа. Ман дар кабинети собачка лает, караван идёт, да. Мегӯянд ғавғои сагон ина бародари азиз, бо чӣ кор ту кунӣ? Врач дар пешам УЗИ пузиш ҳамаш ҳастай, метавонӣ ба ҳамин ҷарам ки бародари азиз. Баъд дар якум этажам касе ки хоҳаро мақсад оилаҳо туқатӣ намехоҳ ягон мардак дандунои хоҳаро агар дар кунанд пломба ё ки рост кунанд, ҳаминҷа якум этажшонам дар ҳамин рақамҳо занг бизанед, чӣ доранд. Баъд бале мӯҳ баланд мешавад, барои дандунам доранд. Бидурем эфир. Кадмет мехоҳӣ эфир бидуроед дар телеграми Бобоҷон 88 бибинед, ҳамин просто дар телеграм бизане, ҷои поиск мешавад, поиск Бобоҷон 88 бизанед, 2000 ҷа Бобоҷон як қиёмат дар манои кардиян, 2500 подписчик дорам. Бидуроед ҳамҷа ссылкаи эфира пахш, дар ссылка бизанед, ҷа қабул ту менам. Салом. Не? А, всё, всё, брат. Да. Эй, ҷонои ширин бародарои тоҷико. Ҳар нафарет ҳақорат нависед, шумо фикр накунед шумо ҷавоб намедиҳед. Дар ин дунё не, албатта ман шуморо намебинам. Шумо рӯпарои ман мардам шида наметунед биёед. Аммо ман шуморо надидаастам, Аллоҳи ман, Худои ман шумо шуморо дидааст, содаи малоикаҳо. Шумо бовар доред, мусалмон ё? Сухани Аллоҳ ҳақ аст. Мегӯяд ки дар китфи чапу ростат чӣ кор кардам? Малоика мондагим гуноҳову савобто навишта истодам. Ҳамто мегӯянд дар туалет гап назан. Дар туалет вақте медурӣ мегӯянд гап назан, ки унҷа малоикаҳо мақсад беҳазар мешаванд, бо медуранд биёранд, бо чизе ҳаста, ман қа намедонамаш. Аммо шумо ҳақорат дорад. Шумо ҷавоб мегӯед, ҳеҷ ташвиш нашед. Дар қиёмат ман барои чӣ вақте ҳазрати Алиро ғайбат мекунанд, як табақ хурмо меорад. Мега и барои чӣ буд? Мега ки савобота ман надодӣ. Ба ҳамон хотир аввал ман зиқ мешидам, қаҳр мекард. Ки муҳоҷир ав якай дороб шуд дар эфирам ба воситаи чӣ будро? Ба воситаи Телеграм. Аввал зиқ мешидам, баъд бобои Ҳоҷи Мирзо пурсидам, ки душно мекунанд. Яъне ки гуфт, ки Ҳоҷи Мирзо устод, ки ҳар як қавму миллат дар замони худаш ва барои ҳар як гуноҳи худаш ҷавоб медиҳад. Ҳатто мегӯяд, рӯзи қиёмат даҳан духта мешавад, даҳан муҳр зада мешавад, дигар гап зада намешавад. Мегӯй, ман зино накардам, ман дуздӣ накардам, ман чӣ накардам. Даҳан ки баста шид, узвҳо дар гап медарояд. Шумо ҳар як кадомат барои ҳар як ҳақорату туҳматон иншоалло дар қиёмат ҷавоб медиҳед, аз савоботу ман гирифта мешавам. Ба ҳамон хотир ман зиқ нестам. Ман аввал зиқ мешудам, ба худо. Албатта, неприятно вақте душно мекунӣ зан, фарзанд, аммо шумо бидунед, ки иншоалло аз савобҳои шумо, агар ки дошта бошӣ, бовар дорам, ки мусалмоне дорӣ, албатта, иншоалло ман халтаи савоб рафтан мегирам. Ҳатто фаромӯш кардам, ҳазрат нисбати Имоми Аъзам, ҳамин шахсое ки нисбати ҳамин Имоми Аъзам раҳматуллоҳи аллаҳ алайҳ чӣ мекунанд, гапҳои бад мега, мега, ки ҳазрати Имоми Аъзам Абу Ҳанифа дар ислом чунон хизмат кардааст ва чунон, яъне ки подош гирифтаи содае, ки ҳатто ақли мо намегирад. Дар кадом ҳолат, барои чӣ ман зиқ шудам? Гуфтам, ки ман гуфтам, ки ина ман суми масҷида нахӯрдам, мана туҳмат менанд, мана гуфтаи содиям. Дар уҷа чи дигар гуноҳҳо буд, дар ин ман шуморо гуфтаи содам, дигар гуноҳҳое буд, ки ассалому алайкум, сестра, иксра дар экран мегуфтам, номи муллоҳо бас мешид, номи ҳамун дуздои ҳақиқие, ки масҷида дуздидан. Ҳамин масҷиди моро се муллову яду хатиб дуздид. Агар ки ман вая мегуфтам, суратҳошо мебудам, бо номи ба ном мулло дурустараш, муллоҳо не, ва муллоро набуданд, худо ҳидоятшон кунад. Мара иҷозат надоданд, ки суратҳошо наброр. Ман набровардам. Мақсад аз ин ки иҷозат нашид. Гуфта, ки бобоҷон, зиқ нашава. Вақте ҳазрати Имоми Аъзам чӣ кор мекунад, бовар кун, гриппм тамом, дӯстам, 100% фаҳмидам. Вақте ки баъдаш меган, дар ислом хизмат кард, меган, ки хеле хелан ку ақидаҳо гуногунанд, баъдаш меган, аз савобҳои инҳо мегирад. Агар ки хубаш биган, боз хуб меравад. Аз ду ҷониб Имоми Аъзам савоб гирифтааст. Мо ку хоки пои ӯ ҳазратҳо намешем, аммо ҳазрат мана чӣ насиҳат кард? Гуфт: «Бобоҷон, як ҳолат, ту боварӣ дорӣ, ки аз суми масҷид нахӯрда?» Гуфтам: «Боварӣ дорам». «Ту боварӣ дорӣ, ки ҳаққи масҷида нахӯрда, ҳаққи мардиме, ки дар ҳамон масҷид вложить карда, нахӯрда?» Гуфтам: «Албатта, боварӣ дорам». Гуфт: «Агар ки боварӣ дорӣ, туҳматат мекунанд, зиқ намешавӣ». Гуфт: «То вақте ки масҷид бунёд ҳаст, то вақте ки ҳамон масҷид, Аллоҳ кунад, ки асрҳову асрҳо биравад, гар то вақте масҷид бунёд ҳаст, ҳар як нафаре вай тира намешиносад, ки кард, какой-то блогер, бобоҷон, ҳар нафаре дар ҳамон ҷа хайр кард ё кард, вақте медуроя, намоз мехонам, мега: "Раҳмат ба падару модарш, ки чунон масҷид кардиян, мо ина намоз хондем, бо мераванд дар савоб аз тарафи хубӣ гирифти». Ҳо, аз шахсое, ки намедонанд дар оҷа ҳақиқати кора, баъд меган, пули масҷиди худро дизд, қавр бало меган, яъне ғайбатат меган, туҳмат ба ту мекунанд, аз ин ҷонибам ту савоб мегирӣ. Агар марда бошанд, яъне ки хайри ҷория меган, ту аз раҳмати инҳорам савоб мегирӣ, аз наълатшонам. Зиқ наша, бача. Бародаро, ман нагуфтам уҷа суми масҷид гирифтам, ман нагуфтам суми масҷид дизидам, ман нагуфтам хиёнат кардам. Ия ҳаму ё гуфтан хиёнат карда. Ӯ шахсҳои ман рӯи бовардан, рӯи экран шидем, суҳбат кардем, мехостанд, ки ман номи ҳамун муллоҳоро бигум, то экраншо бироварам. Ва ё медонистанд, ки ҳамун шахсҳои ман қати суҳбат кардам, номошро дар иҷа нагирам, барои пасттар аз онам, ки ман оншро дар иҷа бигирам. Вақте дар экран гап задем, бурмадем, дар Инстаграм гап задем, ва ё то ӯ маҳалла, Аллоҳ шоҳид, паси экран қатъи ман гап зада буданд. Ва ё медонистанд, ки суми масҷида ки гирифт, ва ё медонистанд, дар масҷид чӣ гап шида буд, аммо дар рӯи экран ҳамаи вазминия ба дӯши худ ман гирифтам. Ман чорта точка доштам, ман чор точка ҳиҷома доштам, ман ягон точка суми масҷид рӯй кардагӣ набудам. Вақте пас рӯи экран буровардан, тамоман гапа 90 градус тов доданд. Мақсади асосишу ин буд, ки Бояд масҷида мегирифтанд, дар номи як кас дига фалонӣ дод. Ман гуфтам, ки ман аз баҳри корхонаҳом гузаштам, ман гуфтам, ки бимбирам дар пехиши ҳамо пояҳои масҷид бимбирам. Барои агар ман ӯ масҷида даъват мекардам, ӯ маҳал агар ман мағлуб мешидам ин бадбахтҳоро гӯш мекардам, фарзандои мана, набераҳои мана, аберо 77 кушма мегуфтанд, ки падари шумо, боби шумо, боби калони шумо дар фалон шаҳр, дар фалон ҷо, дар хонаи худо хиёнат кард. Ба ҳамон хотир ки ман хиёнаткор набудам, ҳукуматиёш омадан, алҳамдулилло, бародаро омадан кӯча, дидан, ки ман гунаҳгор нестам, гунаҳгорам мемондам, кор кунӣ? Гуфтам, бародар, барори кор период. Ба ҳамон хотир ман масҷида супоридам, тӯй додам, баъд гуфтам, бародаро, ина видеоҳои мана дидагие кадмед, гуфтам, ина дафтаро, аку биё отчёт бигиред. Ягона суме ки авҷа ба мана ҷидо кард додам ба ном муллоҳо ё уламоҳо 848 ҳазор ё 54 ҳазор, ки ту масъули чикор ка, ҳамия корта буд, ки бо дар ҷош бимон. Як кор ман гуфтам, ки сум ту надорӣ, ман гуфтам, сум тиёр шид. Гуфтанд, чикор карда метавонӣ? Гуфтам, хай, ман дору фурӯхта метавонам. Гуфтам, ки ҳами мана 1 миллион ҷудо карда буданд, ҳамо суми ман 1 миллион наши 800 чанд ҳазор шид. Ман чанд шоҳидо буданд. Ва ман доруа харидам. Бояд акнун ӯ доруҳоро харид додам, ман ӯ доруҳо мефурӯхтам. Суми масҷида, мисол мегӯям, агар 1 миллион бигирам, 1 миллиону 10 ҳазор дар суми дар обратно дар ҷош мемондам, ай фоидаи вай бо раҳ мерафтам, меомадам, ман кор мекардам. Вақте ки ҳашт чанд ҳазорро харид кардам, ман Тоҷикистон, ноҳияи Хуросон обкашӣ рафтем, оли доруҳо ба Москва рон омада, ай дарни худам ҳамон муллоҳое ки қориёе ки сум ҷидо карданд, ки мақсад бобоҷон масъули коре бирава биё, ҳамё овоза карданд, ки чикор кунад, бобоҷон суми масҷида дизидан. Ай дарни худам, яъне ки ба таҳт сум дар дасти ман набуд, суми мардум дар дасти ҳамон муллоҳо буд. Овоза кардам, ки суми масҷида дизидай. Ман ай Тоҷикистон як моҳ баъд меом, ои Хуросона месупорем, меоем, ана масҷида дизидай, суми масҷида дизидай. Э, мардум, надизидам, чӣ мехоҳӣ, мегум. Баъд ту ҳамон муллоро бугӯ. Вақте дигар муллоҳо мегӯянд, ҳамон мулло, гуфтам, не, муллоро намегӯм. Яъне дурустарш ки мо совет гирифтам, гуфтам, ки не, нагӯ, бачам, ки нава ҳамин мулло Клеска, мулло Шланг, мулло чӣ мегӯянд, мулло Турбавам хеле будан, ки охи амиё халосем. Бо ҳозир мегӯ фалон мулло, фалон шайху фалон қабр бало, бо ҳамин номи ислом пас мешавад. Яъне ки ислом ба зоти худ надора айбе аст, мегӯянд, ҳар айбе аст дар мусалмонии мост. Ба ном риша мемонанд, салаи салоша қаи ришора медидӣ. Ҳатто як моментша мегӯм, як бадбахташ 768 ҳазор ё 58 ҳазор залал дод дар он масҷид. Мана ман суми газ ароӣ мекунам, шоҳид дорам, як 20-та шоҳид дорам. Вақте суми газ ароӣ мекунам, газа дар масҷид бигзаронӣ, газа намегзарам, мегӯянд, ки то чикор кунед, масҷида сармо бизана, масҷида шпаклёвка сармо мезана, мереза. Бояд ман моҳи ноябр месупоридимаш. Масҷида сармо мезана, газа намегузаронанд. Айсар, айсар бо ман пул додум, устоҳо, устоҳо ҳастанд олиам, пул додум, бо айсар шпаклёвка харидам, айсар шпаклёвка кардам, бо суми шпаклёвка дубайно додам. Ба ин дараҷара нақша. Ҳатто дар набудани ман, дар хонаи худо будам, яду блогери қанчиқи дига ай ҳами Москва мераванд, ай ӯ Смоленск одамоли ҳамиҷа агар бошанд, қариб намедонам 15-20 кас мешаванд, дар масҷид, дар хонаи худо нападать мекунанд, мехоҳанд устоҳои мана авҷа бигиранд, худшо масҷид. Видеоҳошо дар ман ҳаста, не ки ба хотири фитна нашида ман набардум шу. Дар хонаи худо нападать менанд, ки шумо биред, мо масҷида месупорем. Мегӯянд, ки соҳиби масҷид нест. Ба ҳамон хотир мегӯм, ку чизҳое ҳаста, ки намехоҳам гап занам. Агар ки ҳамин суханои ман гап зада бошам, агар дурӯғ гап зада бошам, Аллоҳ лаънатам кунад ва Аллоҳ лаънат кунад ҳамаша. Чизҳое ба дар уҷа не, ки алҳамдулилло, ки ман тӯй додам ва ман гуфта истодам, ки биё яке, гуфтам, на як блогериш дигар рафт. Давраи хайп ҳамаш видео карданд, на як блогериш рафт, на як мулош рафт, на як кас гуфт, ки бародаро, хай, чӣ буд набуд, ҳамин бобоҷон масҷида спори тӯй дод. Не, и гапа нагуфтанд. Барои ки чӣ кор мекарданд? Бобоҷон бо обрӯш мехест. Обрӯро Аллоҳ метиҳад, Аллоҳ мегирад. Чӣ шидан шармда? Ҳамон одамое ки задан задан гиҷо шидан? Кани ҳамаё ку, буге шумо, кани ҳамаё, ин ҳамаё кӯстанд, дар гиҷоан ҳама одамое, ки бобоҷон дизди, дизди масҷиди қавр бало? Аллоҳ ҳамқа шармандашон кард, Аллоҳ ҳамқа тору морешон кард, ягонча надидам, алҳамдулиллаҳ. Дар эфири ман, бародарои азиз, дар Телеграм ҳамин бидрои, ҷои поиск бобоҷон 88 бизанед, 2500 подписчик дорум. Бидро дар ссылка, бидрои дар ссылка, айҷа ма қабул кунем, суҳбат кунем. Аллоҳ ҳидоят кунад ҳамаи моро. Шайх Саид, Аллоҳ ҳидоятат кунад. Бале, ин ҳамиҷа сабр беҳтарин гап мега. Адабгоҳи муҳаббат нозу шӯхӣ бар намедорад. Агар як капек касе хӯрда бошад, Аллоҳ хораш кунад дар ин дунё, дар он гур сӯзад. Аллоҳ чӣ мегӯянд? Ҳамчунин беҳтарин сухане кард, ки Аллоҳ ҳидоят мекунад. Аллоҳ баракат диҳад ба Аллоҳ баракат. Беҳтарин сухан кардӣ. Омин, омин. Хуб, не, иҷа нависа Қори Абдулваҳоба мегӯ. Не, Қори Абдулваҳоб устод тилло инсон ай. Қори Абдулваҳоб вай шахсе аст, ки шояд дар ин замон унчунин олим, унчунин шахсе, ки яъне дур мефаҳмад, дурандешай, унчунин шахс кам аст дар инҷа. Қори Абдулваҳоба мехостам дар ҳамин бозӣ бидуроранд. Алҳамдулилло, ки устод фаҳмид. Устод тилло инсон аст, мо бояд дар назар надорам. Қори Абдулваҳоба мо ба хотири Аллоҳ дӯст медорам. Додарш дар Россия суҳбат ҳам суҳбатем. Тилло инсон аст, не, не. Пешмо қатитем. Бачаҳои клуб, саломат бошед. Скоро я ставлю вас президентом Таджикистана. Пусть Аллах плохо считает. Нет, я никакой президент не хочу, я ничего не хочу. Вот я простой, обычный блогер, вот с вами общаюсь. Мне это достаточно, алҳамдулиллах. Ҳиҷома кор мекунад. Ҳиҷома раве метрои Люблино. Ака бобоҷон, пишти сарта нишон бидӣ. Бародари азиз, пишти сар минҳа. Ина пишти сарам бурмада истода инҳа. Дида истодаи? Мӯи сар оли нав бурмада истода. Оли ранги ҳамин чӣ хел бигум шуморо? Ҳамин гаштини чеме кориш оҳиста оҳиста тинук мешава. Не, қатиш баҳс карда истодаем. Уҷа ҳазрата мехостанд, ки дар ҳамин бозӣ бидуранд. Ҳазрат, биё ҳамин темаро бикушем, бародаро. Ҳамин қабугуми тилло инсоне вай. Шахсе аст, ки алҳамдулиллоҳ тилло инсоне. Боз мегӯм. Салом алейкум. Сози хуби бародаро, кадми салом алейкум, бахшиш зиёд. Аллоҳ хайр кунад. Хоҳиш мекунам, кадми дастатон телефон ай, илтимос. Ҳамин телефонро тамошо карда истоде. Дар рӯи ҳамин телефон ту дар рӯи экран ду бор бизанӣ, лайк мешавад. Як одамо бисёртар бидуранд. Аллоҳ баракат медиҳад. Қори ҷинхон нест. Ҳамун ҷои ҳиҷомаи мо раве ҳаста, қори ҷинхон ҳаста, бародаро. Дар Москва. Созайку баром. Баром. Ака, сулфаи мо тамом нашудааст. Барои чӣ сулфа тамом нашудааст? Бибин, як бор рентген ки ай ҳисоби шишод набошад, шамол хӯрда бошад, хӯрда бошад, антибиотик бигир. Хуб. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ. Алайкум салом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Ассалому алайкум. Ҳамин як хелиш хонаи худша. Бале, охи ман ҳамин мегӯм, ки як хелиш ҳар моҳ 5000, 10,000 ба падару модарша бояд рӯй кунад. Ҳама як када наметунад. Бо иҷа гав мезанад. Хак чӣ кор менанд? Ценить, любить, прощать, делить. Правильно. Мобайни сара нишон. Ина мобайни сар. Ман нигаҳ кунед, бародари азиз. Ҳамин мӯи сар ман ҳамин пеши ман 5 моҳ шид шинондагиай. Вақте ман шинондамаш, 2 моҳ истод, баъди 2 моҳ рафтам, калиш кардам. Калиш кардам, ина и болои сарма шинондан, тори сарма. Тори сарма шинондан, яъне ки баъд ина ки бурмад. Барое ки ие ки мешунанд, мебурояд, 20 рӯз места, бо мереза. Айна ҳамин мӯи сари мина десе, пашти дувним моҳа ай. Дувним моҳа шида ин ҳами оли ин дар мобайни 8 моҳ ғавс мешавад. Ина ай ҳамин вехиам ё бо зардак зардак, яъне ки аз ҳар як реша ду се дона бо мебирояд. Сулфа, бародаро, антибиотик биха, антибиотик. Ака, мӯи сар часпонда истем. Бале, ина номрошу Аиша инеҷа хоҳар нависаги, номрошу 904 604 85 70. Илтимос, фақат бо наре бифурӯшем. Пеш ҳамин миллатҳо мере, пеш ҳамин туркмено. Мақсад агар сар та 120 ҳазор гуфт ё 150 ҳазор гуфт, кай това кардам. 70 то 140, агар 120 40 ҳазор гуфт скидка менан шуморо 20 ҳазор, ё дар Казан боше, дар Санкт Петербург 40 ҳазор арзон мекунанд, ҳамун 100 ҳазорро дар равнати, 120 ҳазорро дар равнати. Яъне шуморо одамои ду этапара мегум. Яъне ду этап ду бор операция мекунанд, як бор мекунанд, ду моҳ баъд як бор дига мекунанд. Шумо ними сумтона биспоред, 60 ҳазортона биспоред, вақте дуюмбора мере бо 5-10 ҳазор дига бо арзонтон мекунанд. Хуб, не ки илтимос аз номи бобоҷон гуфтана фаромӯш накунед. Салом алейкум. Ака бобоҷон сои тенҷи, салом алейкум. Алҳамдулиллоҳ, хуб тенҷ. Ака ман ҳамин ду правара мечаспонам, тамом. Бале, ҳамин ду этапа часпондан мӯи сари ту мебурад, дигар красавчик мешавад, ягон ғам нахӯред. Қори Салоҳ мегӯяд. Қори Салоҳ бародаро ҷош дар Первомая, рави бародаро кор мекунанд дар Шолкови. Ака бобоҷон ҳамон беваи пир мегӯяд ки хеле ки лангарира издиваться кардам, бобоҷонам мекунам. Охи Аллоҳ ҳидоят кунад. Аз фитнаи зан битарсед. Иҷа хоҳаро боша ҳамаша дан аст. Аз шахсое ки аз худо наметарсанд, аз занҳое ки аз худо наметарсанд, бозичаи дасти шайтон шидагиан битарсед. Фитнаи зан беҳад хатар аст. Ман ҳатто хурдагиам беҳад хатари калон дорад. Аллоҳ шоҳид. Ин зан худаш аслан модар, худаш ин модар аст. Офаридагари аввал Парвардигору, баъд чӣ мегӯянд? Модарои мо ҳастанд. Аммо баъзе занҳои пастсифате ҳастанд ки паноҳ аз он занҳо. Оли ман ҳозир имрӯз як занака меброрам, ман ба ҳаракат кардам наброрамаш. Хоҳари мо мегирад, дар кораш мемонад як кампира буникунӣ. Ӯ кампир ҷимбида наметавонад, дар таи сараш ҳамун бигем хазайки, бигем духтари ҳамун вай 170 ҳазор, 150 ҳазорро мемонад ки ҳамунҷа камкам бигирӣ, ягон чиз бихара битиеш. Ҳамун духтаре ки тоҷик, зани тоҷик меорад, кораш мемонад, 100 чанд ҳазори ҳамая қатъи телефон медиздад, духтари тоҷик мегирезад, Тоҷикистон меравад. Ин ака ман чӣ кор кунам? Ин ҳами шумо бигӣ. Ман бурмадам, занг задам, чор мем кард, ба гиҷо буром. Ин ҳами шумо ин ҳами ҷавози бигӣ ки кадимед розие плюс мунӣ, касе розие несте минус мунӣ. Зани тоҷик, модари тоҷик, агар ки мо бироремаш, номи зани тоҷик пас мешавад. Зани чечена ё ки доғистонӣ, як кампири доғистония бунӣ карда истодай. Як хоҳари худмо як кампири дигара бунӣ дорам. Мегӯянд ягон одам биё, ҳамин занак дар кӯча мондаги, апаҷои на кором биёве, мегирам, меёрад, чӣ корш мекунам? Ҳамин занака бунӣ карда истодай. Мегӯям ҳаминҷа хоҳарҷонам, яъне як 100 ҳазор ё 80 ҳазориш метиҳам, ҷои хобаш метиҳам, хурду хӯрок дар ҳамун ҷа. Нигаҳ карда истодай, бо ҳамун чечен ё доғистонӣ дар таи сари ачаш мемонад, мегӯяд ки 150, 170 ҳазор беста хоҳар, сестра, бира ягон чиз йогурт, ягон чиз ҳам кампир мегӯяд, бира биёр бихӯра. Мегӯям майлиш, 2 рӯз ё 3 рӯз кор мекунам, ҳамун 100 чанд ҳазорро мегирад, мегиреза, меравад. Суратош, паспортош ҳамаш ҳастанд дар мо, чӣ кор кунем? Ина Турди Эшматов, чӣ кор кунем? Ба кадом шакл биёем занака? Ин аку ӯ занаке ки ия оварда, ҳозир ина хазаин ва як қабилае ки не, чӣ кор кунем? Ҳамин духтара набиёрӣ, ту сума восстановить ки. Ту овардодиш. Чӣ кор кунем? Пеш ки бирем ина? Ба кӣ муроҷиат кунем? Бародаро, қариб 300 нафаре хоҳиш мекунам. Калмед ки дар шаҳри Казан барои мӯи сар часпонӣ, дар шаҳри Уфа, дар Санкт Петербург, Дубай, Ӯзбекистон, дар ки ҷое ҳастӣ бародаро, ин ҳамин рақамҳо дар поён нависагам. Набурорш, ай бай, чӣ кор кунем? Не набурормш. Ҳар моҳ баъд бояд пеши ҳамин барои хун гузаронӣ. Не, хун ин ҳаминҷа хун мегиранд, я 5 моҳа, яъне ки ҳаминҷа хун мегиранд, дар ҳамин дору тиёр мекунанд, дар сар плазма мегузаронанд. Ҳамсамон буд, ай ду мегашт, ҳамун бева мегашт. Не, дурӯғ мегӯям, ман азад, Аллоҳ шоҳид, ман он духтара дар баъд вақте ҳамин корора кард, баъд дар ёдам зад ки ин падараш беҳад инсони хуб аст. Ин падараш тилло инсон аст. Ин баъд фаҳмидам ки баъд бачаҳо занг заданд. Биёед теморо бикушем, илтимос алиш кунем. Бекамера кора буд кунем. Наёфтай содемаш. Ин модар худаш фарзандаш дар тирма, як фарзанд дигаш мурдай, гирифта як соҳиби ҷой кор карда, чӣ кор карда, сурдам десода. Дурӯғ мега. Аллоҳ шоҳид, агар ки шумо нигаҳ кунед, лангари қатиш суҳбат кард, чикор кард, накард, лангариро бировард. Агар ман ягон ҷо зораш мекардам, ягон ҷо ан миқак минуси ман меёфт ку, барвақт манам бироварда будам. Ба он хотир ӯ бева дурӯғ мега. Вай пасттар аз он аст, ки ман хидма на танҳо танама, хидма суханма давай ҳайф кунем дар ин масъала. Дурӯғ ай. Ай гиҷо биёемаш, Фирӯз Яқубов, аз гиҷо ҳам хоҳара биёем, дастивяз набурмадаистен, ин модара сахт каресоданд. Гирехтай ба ҷо шида нестай. Мусарчаспонӣ дар Москва ҳаст, акай Бобоҷон? Бале, ҳаста, ин ами рақамош дар поён нависаган. Дта метрои Беларусский, метрои Некрасовка. Дар эфир суратоша бирор, дар эфир бировардаш намешид, амо аввал мунумуша. Оли наворша тиёр кардан бояд партумуш. Номи тоҷика боз пас кард, ин ака дига дига бовар намена, ӯ чечене ки ҳар вақт зану ин ҳамин занои тоҷика, як духтарак чечене, тамоми занои тоҷика кор метиҳанд, ҳамин ҳамин кампиракора бунӣ мекунад, ин духтар дуздӣ ки кард, дига бовар намекунад. Беҳад мега тоҷикоро ҳурмат мекард. Мега ё ягона миллате ҳастанд, ки дурӯғ намегӯянд. Ин аз номи як, аз ҳолати як духтари бадбахти абла, номи ин ҳамаи ҳамон занакое ки дар ҳамон район кор мекунанд, дига боваршон намекунанд. Мега шумо ҳаматон хеле. Салом алейкум, алейкум салом. Як зани бадбахт Мадина марҳамат тоҷики бад кард. Бале, бародар. Дар дурон Душанбе муроҷиат иҷозат карда дар кора. Бале, охи актор ина ия сахт кардаистан, ба рӯзи сешанбе ози вақт шудян. Намедона модар зор зор наворша монум, зор зор гиря дорад. Ки хоҳар биё суми ҳамия бар бигардон ё ки набиё, ҳамин чизоро ба ягон такси роӣ ки мега тамом безорем мехтам ай афт мега. Занак гиря карда 170 000 думоҳои оила ки як модар мешавад бечора. Ин модар худаш бояд бачаш мурд, он сол роиш кардан, шавҳараш мурд, бо бачаш дар тирма ҳай. Ака Бобоҷон, тилло омадӣ? Бале, салом алейкум. Здравствуйте. Салом алейкум. Нет, спасибо, покушал. И дождаться. Лишнего покушать, что ли? У вас есть запись? Поговорите, лучше не мешай, лучше я сам поговорю. Да, конечно, давай, лучше поговорите, я пойду. Мана ҳамин кардан, ай Тоҷикистон кардан, дар Регистон ҳамаи чиро ҷазир кардан, гирифтан. Бале, бале, баъзе хоҳарҳое ҳастанд, ки аз рӯи мақсад содафеълишонанд, аз рӯи беақлишонанд, пас мезананд номи занҳои тоҷика. Яъне ки ина бибин, ҳамун чечене ки дар ҳамун район ягон миллата, яъне ки узбекҳоро ҳамун хелиш карда буданд, ягон миллата бовар намекарданд, тоҷика, фақат занои тоҷика инам кори медодан шу, се вақт хурду хӯрок, ҷои хоб, патент матентшон ҳамашро мекарданд. Ина гирифтан ҳамин занака паста ҳамин марам блогери бар ин равон мӯи сар бесум намечаспонанд бошам маъруф рафиқтон не ки блогер нестам. Абдулло, нигаҳ кун, бародарҷон, агар ки блогер набошӣ, иё намекунанд. Ба кадом хотир? Яъне ки аз ҳисоби блогерӣ, барое ки мардум аудитория мебинад, бо ё клиент мебиёянд, ба ҳам хотир. Аммо иншалло биёе, арзонтон мекунанд. Ини шумо худтон шарманда мекунед лангарира. Эф, метри вокзал шида буд, ман Душанбе муроҷиат кардам, ёфтанаш. Чишму мадар гирифт. Бародарои азиз, Аллоҳ баракатон тиҳад. Ман дар шаҳри Казанам, иҷа намози пешина барвақта мехонанд. Худованд сарбуланд боша, иншаллоҳ. Барои мӯи сарчаспонӣ бачаҳои шаҳри Казан бошед агар, марҳамат, ина ширкати Оғозмед, ман дар ҳамиҷа ҳастам. Инаҳа тамоми шароитҳои хуба доранд, больницаи хушрӯ аст, яъне ки ҷарроҳӣ беҳад хуб мекунанд. Ина ҳамашон, ҳамашу кабинетҳошон, мақсад врачҳо шиштагиянд. Дӯстон, Ба дили пур метавонед чӣ кор кунед? Бинеҷа ҳамашу чистота, ҳамаш тозаанд, тозаи нозанин. Рақамҳо дар рӯи экран закрепить кардагианд. Яъне больница беҳад хушрӯ рафта истода кор. Больницашу тозае, бародаро, метавонед ба дили пур биёед, иншоалло. Хуб, ман ба шумо хайрихуш мекунам, намози пешина хонем. Нигаҳ кунед, бале, ҳолати қошотон рехтагӣ бошанд, қоша мечаспонанд, риша мечаспонанд, мӯи сара мечаспонанд. Хуб, бояд дар Тоҷикистон, яъне барои як точкаву як больница кушодан қариб 10 миллион дар коре, 10 миллиони русӣ. Инҳо и возможностьҳоро надоранд. Аввал Россияро кунанд, баъд албатта Тоҷикистон ният доранд, аммо намедонам кай. Аллоҳ ҳамаи моро ҳидоят кунад. Раҳмати Худо, ки ҳамроҳи ман будед. Бахшиш, ягон пастабланд гуфта бошам, бахшиш, ягон салом то алайҳ нагуфта бошам, саволотро ҷавоб нагуфта бошам, ба хотири Худо моро бахшед. Иншоалло, боз давоми рӯз суҳбат мекунем, эфир мекунем. Аллоҳ баракат бидиҳад. Ассалому алайкум, мардуми шаҳри Казан. Ин рақамҳо дар поён мондагӣ: 904 604 85 70. Ба ҳазур биё, иншоалло. Гарантиш аввалш Парвардигор, ахириш Парвардигор. Мо мақсад не масъалаем, гарант дода истодем. Хуб, Худо нигаҳдор. Ассалому алайкум.